ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дӯстон, навори имрӯзаро аз хабари берун аз ММА оғоз мекунем. Чанд рӯз пеш падари варзгари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев даргузашт ки мо ба Нурулло ва наздикони ӯ сабри ҷамил хоҳонем. Худи Нурулло чанд дақиқа пеш акси худро бо падараш нашр карда чунин суханҳо навишт: ҳамаи мо аз Аллоҳем ва бозгашти мо ба назди ӯст. Бигзор ки Аллоҳ туро бо боғҳои биҳишт шод кунад, падар. Бигзор ки ҳар як қатраи арақе ки ту баҳри нигоҳ доштани оила резондӣ, барои ту дарё дар биҳишт шавад. Омин, навиштааст Алиев. Ва дӯстон, мо боз як маротибаи дигар ҳамдардии худро ба Нурулло оила ва наздикони ӯ мерасонем ва дар ин суханҳои Нурулло омин мегӯем. Акнун бошад мегузарем ба хабарҳо аз ҷаҳони ММА. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш иштирокчиёни турнири UFC 313 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки кай, соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Инак дӯстон, турнир аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 8 ба 9 март баргузор мегардад ва аз соати 2:30 ба вақти Москва ва 4:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақимро тамошо карда мешавад. Мисли ҳамавақта, ҳамаи силкаҳои даркориро шумо дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Ҳамчунин муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад ки ссилкаи Матч ТВ ва дигар ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо пайдо карда метавонед. Ва боз дӯстон, дарҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дил хоҳ вақт даромада тамошо кунед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонобуду сарбаланд бошед.